Дӯстони азиз, қарор дорем дар ноҳияи Данғара, дар пистазори Суҳроб. Ҳамин ҷарриҳоро мебинед, пур аз зардолую дигар ниҳолҳо будааст, ҳамашро канда писта шинондааст. Ва пистаро худи ҳамин сол Муҳиддин омода пайванд кардааст. Муҳиддин пайвандгар аст аз ҳамин Данғара. Дар Хуҷанд рафта пайванд кардаги буд, ман реклама кардаги будам ку. Ман ин пайванди Муҳиддин. Аллакай ин қадар шудааст. Ина болоша мебуранд, тагашро тоза мекунанд, тагашро тоза мекунанд, болоашро мебуранд ва ин баъд авҷ мекунад. Бинед, чӣ қадар Муҳиддин пайвангари моҳир будааст, ки пайвандҳояш қариб ҳамаш гирифтааст. Бози пеши дигараш равем. Мана бо пайванд, ана пайванд. Бибинед, якта инҷа задагӣ, якта инҷа задагӣ, дута пайванд кардааст, ҳардушам гирифтааст. Ҳардуш гирифтади? Инамине пайванда, ишам пайванд гирифта, ишам гирифта. Ишам гирифта, бале. Кане, бо ягон дигарша равем, ака. Инам пайванда? О, пайванди усулайди. Соли гузашта, ҳа? Соли гузашта. Ана бинед, калон шудааст. Баъд аз 2 сол ин ҳосил метиҳад. Кани, бо кадом аст? Кани, нишон тиҳед пайванда. Охири июн ба карда. Охири июн карда буд? О, не, охири. Ин ҳами як 15-20 рӯз шуд. О. Не, мумкин як моҳ шудаги бошад. Хайла, аввали як июн. Моҳ шуд. Як моҳ шудаги. Ина бинед, чӣ қадр калон шудаси. Кани, бо ягон дигаша бинем. Найча Инҷа? Пайванда. Найча пайванд соли гузашта, ҳа? Не, ин ҳами солаи. Ҳамин сол найча пайванд зада? Найча ина ҳаво. Инаша бо найча пайванд кардагӣ. Оиш найча пайванд. Э, боракалло, ака, боракалло. Инаш нагирифта Ина найча иш пайванд? Нагирифтааст. Инаш нагирифтааст, ин найча пайванд гирифта. Гирифтааст. Дӯстони азиз, бо найча пайвандам будааст. Кани, кани, пайванда нишон диҳед. Кани, кани. О, ҳамин пайванд як моҳ пеш ҳамина? Як моҳ пеш аю. Як моҳ пеш кардаги ҳамин Просто қадар вай аллакай. ба қувват аст да? Кунда ба қувват. Кунда ба қувват аст. Ина иш нагирифта. Болода нагирифтай. О, нагирифта. Найча пайванд гирифтай. Гирифта, гирифта. Ой, не, найча пайванд. Найча пайванд гирифта, дидед? Ина гирифта. Ин чанд намуд пайванд шуда за тани. Ин Ду намуд беҳтарин. пайванд шудааст. Беҳтарин шумо, ака, ман ҳаминаш бинед, чӣ хел ба қувват шуда рафта дар як моҳ. Як моҳда реша ки ба қувват аст. Муҳиддин зур будааст, ака, Муҳиддин. О, ина ира иҷа мегирем, оли ду пайванд. Ҳамин пайвандҳои чанд сол, ака? Усул, усула. Соли гузашта. Соли гузашта пайванд. Соли гузашта пайванд, найча пайванд буд? Найча пайванд ав на. Найча пайванд кардаги, мана як сол дақиқа кардааст. Ин сол дига мебандад, ин тез мебандад найча пайванд. Бовар кунед, калон мешудааст найча пайванд, тез калон мешавад. Лекин профессионал бошад, занад, вақту соаташа донад. Ишам гирифта ина пайванда. Кани, ака, пайванда нишон тиҳ. Ина миям на пайванда. Э, боракалло, боракалло, боракалло. Ҳамин ҷарии беобро шумо обдор карде, кам кам қатрагию писта шинонде дамашу, дуруст? О, ҳамин хел. Кани, кани, писта. Ана. Ина охири ҳамин июн буд, бинеди? Э, боракалло, акай Умар. Ҳамин ҷош ҳаме донистада. Дӯстони азиз, ман ҳам хеле меҳнат мекунед. Мо ба шумо ташкил мекунем ҳамон Муҳиддинро, ина пайванд. Муҳиддинро, Муҳиддинро мо ба шумо ташкил мекунем. Пайванд мезанад, ҳамаш мегирад. Э. Дӯстони азиз, дар паноҳи Худо бошед. Худо нигаҳбони шумо бошад, мана бо як пайванди дигар. Э, молодец. Ман ҳамин ҷарриҳоро обод карда истодан. Одам истода наметавонад. Писта шинонда истодан, ватанро обод карда истодан. Акай Умар аз ин пистаҳо кайф фоида мебинад, намедонаду, лекин мегӯяд, ман обод кунам, сарсабз шавад, тавоб меояд. Дар паноҳи Худо бошед, ягон сухани нек дошта бошед, гап занед.